ассалому алайкум мухлисони канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам ранги ҳар вақт дар Амазон аз ҳамин канал. Боди хатар видео наворо то охир тамошо мекунем. Дар ҳафтаи навор бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2106 саршидагӣ то Toyota Mark Dai ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ будем дар ҳамин ҷо ҳам ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 151 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ обуна шавед, дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Боди хатар видео наворо то охир тамошо мекунем. якум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Hatchback ки соли бароишаш 1996 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар ёвон. сӯзишвориш бензина, объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика. нархи мошин 33000 сомонӣ гуфта саша бо савдо мешавад дар пеши мошин. мошина салонаш кожа мебошад, алишин нестай. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии мо мебошади Toyota Mark Dai, соли бароишаш 1998 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Ҷалолиддин Балхӣ. сӯзишвориш газ бензина, объём мотораш 5 литр, коробка передачаш автоматика. нархи мошин 20000 сомонӣ ба рубл багардон 132000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видео наворо то охириш тамошо мекунед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошади ваз Nivai, соли бароишаш 10000 сола дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Кулоб. сӯзишвориш бензин, газа, объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика. нархи мошин 25000 сомонӣ ба рубл багардон 165000 рубл мешавад. мошина гуфтая ки документош тамом шидагия, учёт баровардагия. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нест, обуна шавед и дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшии мо мебошади Volkswagen Passat ки соли бароишаш 1999 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Исфара. сӯзишвориш газ бензина, объём мотораш 1.8, коробка передачаш механика. нархи мошин 25000 сомонӣ ба рубл багардон 165000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошина гуфтаянд ки фавран фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошади ваз 2106, соли бароишаш 10000 сол мебошад. қарор дорад дар Гулистони Қайрохун. сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 1.7, коробка передачаш механика. нархи мошин 13500 сомонӣ ба рубл багардон 89000 рубл мешавад ки ранги мошин кабут аст, кузаш сидан. мошина гуфтаянд ки коробкаш 5 мебошад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшии мо мебошади Opel Astra J, соли бароишаш 1999 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
сӯзишвори газ бензина авиё мотораш 1.6 коробка передача механика нархи мошин 33000 сомония ба рубл бигардонем 217000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш хатчибек. мошина гуфтаянд ки ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. моторашам расход надорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯши боди хатар. видеонаворо то охирш тамошо мекунед. ҳафтум мошини фурӯши мо мебошад Chrysler 302 соли бароиша 2005 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа авиё мотор 3.5 литра коробка передача автоматика нархи мошин 55000 сомония ба рубл бигардонем 363000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошина гуфтае ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош қатъи танировкаш 10 моҳи дига сурок дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯши мо мебошади Daiwa Nexia соли бароиша 1996 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар кони бодом. сӯзишвори газ бензина авиё мотораш 1.6 коробка передача механика нархи мошин 16600 сомония ба рубл бигардонем 109000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш седан. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум мошини фурӯши мо мебошади Chevrolet Niva соли бароиша 2008 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия авиё мотораш 2 литра коробка передача механика нархи мошин 36000 сомония ба рубл бигардонем 237000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯши мо мебошади Daiwa Leganza соли бароиша 1997 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Зафаробод. сӯзишвори газ бензин мебошад авиё мотораш 1.8 коробка передача механика нархи мошин 10000 сомония ба рубл бигардонем 66000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯши боди хатар. видеонаворо то охирш тамошо мекунед. 11 Daiwa Lasetta соли бароиша 2006 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия авиё мотораш 1.6 коробка передача автоматика нархи мошин 38000 сомония ба рубл бигардонем 250000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12 мошини фурӯши мо мебошади Nissan Maxima соли бароиша 2004 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа авиё мотор 3 литра коробка передача механика нархи мошин 40000 сомония. чиқала ки мебинед, салонаш кожа. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. سیزدهم ماشین فروشی ما میباشد وزن 21 соли бароиша 2010
در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در خوجند. سوزشواری گاز بنزین авиамоторش یک شاشه коробка передач механика нарх ماشین 15000 сомония ба рубл ба гардони 99000 рубл мешавад. мошина гуфтаанд ки состояниш созай ҳамаи ҷош кор мекунад. агар харидори аниқ бошед рақамашон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 14 мошини фурӯшии мо мебошад яке аз сарин соли бароиша 2014 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар бохтар қурғонтеппа. сӯзишвори бензини холия авиамотораш 4 литра коробка передач автоматика нархи мошин 150000 сомония. мошина гуфтаанд ки ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, почти навай. агар харидори аниқ бошед рақамашон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед. ин буд видеои имрӯзаи мо.